бо мақсади беҳтар намудани вазъи некуаҳволии мардум дар шароити хуруҷи бемории сироятии COVID-19 бо таваҷҷӯҳи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ тадбирҳои муассир амалӣ шуда истоданд. дар ин замина соҳибкорони ватандӯст ҳам бетараф нестанд. аз ҷумла вакили маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе аз ҳавзаи интихоботии рақами 54 ноҳияи Сино ва соҳибкори ватанӣ Тоир Ҳукуматов низ бо нишони ҷонибдорӣ аз сиясати иҷтимоии роҳбарияти олии мамлакат ва раиси шаҳри Душанбе иқдоми наҷибро пеш гирифта ба зиёда аз 280 оилаи ниёзманд аз минтақаҳои 54 ва маҳаллаи Борбади ноҳияи Сино маводи ғизоӣ кӯмак намуд. ин иқдоми вакилони мардумӣ зери шиори зиндагии шоистаи мардум дар тамоми шаҳраку маҳаллаҳои шаҳри Душанбе ин иқдом давом дорад ва бовари комил дорем ки чунин иқдом дар оянда низ давом дода мешавад. таъкид шуд ки дар шароити хуруҷи ин бемории сироятӣ давлату ҳукумат хоса роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе мустақиман ва инчунин дар ҳамкорӣ бо соҳибкорону вакилон дастгирию таъминоти моддии сокинони пойтахтро мунтазам идома мебахшад. аз сокинон ҳам даъват шуд ки дар навбати худ ба ҳангомаи овозаҳои беасос дода нашуда мутобиқи тавсияҳои табибон амал кунанд ва ҳамзамон дар раванди тадбирҳои ободонию созандагӣ ки имрӯзҳо туфайли сиёсати шаҳрдорӣ авҷу сурати баланд касб намудааст фаъолона иштирок варзанд. зеро чуноне гуфта шуд бо якдилию ҳамоҳангӣ метавон дар ҳалли нақшаву вазифаҳои дар пеш истода муваффақ шуд. сокинон аз таваҷҷӯҳу дастгириҳои пайвастаи шаҳрдорӣ ва иқдоми пешгирифтаи соҳибкор ва вакили маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе изҳори хушнудӣ намуданд. мо тамоми ҳамаи сокинони шаҳрак ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон, раиси шаҳри мо Рустами Эмомалӣ ва вакили халқи шаҳри Душанбе Ҳукуматов Тоҳир миннатдории худамонро мерасонем. соҳибкор ва вакили маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе Тоир Ҳукуматов бо нишони ҷонибдорию пайравӣ аз сиясати иҷтимоии президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва иқдомҳои раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар гузашта ҳам дасти кӯмак ба оилаҳои ниёзманд дароз намуда дар мулоқот бо сокинон таъкид намуд ки бо нишони пайравӣ аз ин гуна иқдомҳои хайрхоҳона оянда низ чунин тадбирҳоро идома мебахшад. лозим ба таъкид аст ки бо мақсади мусоида дар беҳдошти сатҳи зиндагии аҳолӣ дар ин шабу рӯз аз ҷониби давлату ҳукумати кишвар ба таври доимӣ тадбирҳои зарурию фаврӣ амалӣ шуда истоданд. ирсоли кӯмакҳои пешвои миллат ва раиси шаҳри Душанбе ба сокинони пойтахт ва шаҳру наҳояҳои дигари мамлакат аз ҷумлаи чунин тадбирҳоянд. хуб аст ки соҳибкорону афроди саховатпеша ҳам имрӯзҳо дар бари роҳбарияти давлату ҳукумат қарор гирифта боиси масъулияту ватандӯстӣ амалҳои хайру савобро анҷом дода истоданд. намояндагони кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе ҳам аснои дастрас намудани кӯмак ба сокинон ва мулоқот бо онҳо таъкид намуданд ки зери сиёсати созандаву ободкоронаи шаҳрдорӣ ва дар ҳамкорию ҳамоҳангӣ бо вакилону соҳибкорон ва дигар афроди савобҷӯ дар таъмини зиндагии шоистаи мардум талош меварзанд. ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди «Газпромнефт» Тоҷикистон аз ҷумлаи ширкатҳои воридкунандаи навъҳои гуногуни сӯзишворӣ дар кишвар дониста мешавад. бо ҷонибдорӣ аз тадбирҳои беҳдоштии роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ҷиҳати пешгирӣ аз паҳншавии коронавируси нави COVID-19 дар пойтахт, роҳбарияти ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди «Газпромнефт» Тоҷикистон ба суратҳисоби махсуси пешгирӣ аз паҳншавии коронавируси нави COVID-19 дар маҷмӯъ маблағи 500 000 сомонӣ ҳамчун кӯмак ҷудо карда шуд. дар доираи тадбирҳои беҳдоштӣ оид ба пешгирии ҳамагирии коронавируси нави COVID-19 дар ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷумла шаҳри Душанбе барои воситаҳои нақлиёти партовкашоне ки бо сӯзишвории дизелӣ ҳаракат мекунанд аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди «Газпромнефт» Тоҷикистон дар ҳаҷми 30 000 литр сӯзишвории дизелӣ ҷудо гардидааст ва тибқи иттилои масъулин то бартараф гардидани коронавируси нави COVID-19 барои фаъолияти мунтазами корхонаҳои партовкашонии шаҳр басанда будааст. дар доираи тадбирҳои пешгирифтаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ҷамъияти мо низ як қатор чорабиниҳоро пиёда сохтааст ки мехоҳам дар қисми аз онҳо истода гузарам. аз ҷумла аз суратҳисоби ҷамъият ба суратҳисоби ҷумҳуриявии мубориза бар зидди ковид маблағи зиёда аз 200 000 сомонӣ маблағи пулии кӯмаки яквақтагӣ расонида шудааст. инчунин директори генералии ширкат аз маоши шахсии худ ба маблағи 50 000 сомонӣ низ ба суратҳисоби махсус дар мубориза бар зидди ковид гузаронданд. маблағи умумии кӯмаке ки дар мубориза бар зидди ковид аз тарафи ҷамъият ҷудо шудааст зиёда аз 500 000 сомониро ташкил медиҳад. бо ҳамовозӣ ба даъвати инсонпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат
президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва дастгирӣ аз иқдомҳои наҷибонаи раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ аз ҷониби шахсони ташаббускор ба таври эҳсонкорӣ кӯмаки башардӯстона дар самти пешгирии пандемияи коронавируси нави COVID-19 ба роҳ монда шудааст. дар шаҳри душанбе зиёда аз 14 нуқтаи фурӯши сӯзишвории ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди «Газпромнефт» Тоҷикистон фаъолият менамояд ва дар ҳамаи онҳо ба хотири пешгирии бемориҳои сироятӣ тадбирҳои безараргардонӣ роҳандозӣ гардидааст. аз ҷумла дар даромадгоҳи мағоза ва хазинаи нуқтаҳои фурӯш маҳлули зиддивирусии хлор гузошта шудааст ва кормандони нуқтаҳои фурӯши сӯзишворӣ бо маводҳои безараргардонӣ ва маҳлулҳои антисептикӣ таъмин буда оид ба риояи масофаи иҷтимоӣ байни муштариён ишораҳо низ гузошта шудааст. тақрибан ба 80 нафар дар шаҳри душанбе аз тарафи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе ва муассисаи давлатии маркази минтақавии хизмати иҷтимоӣ ба нафақахӯрон ва маъюбон ва агентии давлатии ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон ба шахсони бесаробон кӯмак расонида шуд. кӯмакро нафароне дастрас намуданд ки дар хона нишастанашон тавсия дода шудааст. ин тадбири муҳим дар доираи иҷрои дастуру супоришҳои раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ сурат гирифта хушҳолии нафарони имконияташон маҳдудро афзун гардонид. имрӯз бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе дар муассисаи давлатии маркази минтақавии хизмати иҷтимоӣ ба нафақахӯрон ва маъюбони шаҳри душанбе дар ин давраи маҳдудияти воридшавӣ ба хизматҳои иҷтимоӣ аз тарафи истифодабарандагон ва онҳое ки шахсони осебпазири аҳолӣ бо иқдоми роҳбарияти муассиса ва дастгирии бевоситаи раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ як миқдор маводи хӯрока ба истифодабарандагони хизматҳои иҷтимоии муассиса ба онҳое ки дар ҳолатҳои душвори зиндагӣ қарор доранд, танҳо ҳастанд, беҷои зисти доимӣ мебошанд, ба ин иқдоми нек даст задааст ва ҳамчунин дар вақти тақсимоти маводи хӯрока аз тарафи намояндагони агентии давлатии ҳифзи иҷтимоии аҳолии вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон мутахассисон ва маъмурияти агентӣ иштирок доштанд. кӯмаке ки ба ин нафарон расонида шуд аз 21 номгӯи маводи хӯрока, ниқобҳои тиббӣ ва маводҳои таблиғотӣ иборат буд. нафароне ки дастгирӣ ёфтанд қаблан аз 4 ноҳияи шаҳри душанбе дар муассисаи давлатии маркази минтақавии хизмати иҷтимоӣ ба нафақахӯрон ва маъюбон ба истироҳат фаро гирифта шуда буданд. баъди хуруҷи бемории коронавируси COVID-19 онҳо ба ҷойҳои зисти худ баргаштанд ва имрӯз пайваста зери ғамхорӣ қарор доранд. шумораи пиронсолон, маъюбон ва шахсони яккаву танҳое ки ба истироҳат фаро гирифта шуданд тақрибан 100 нафарро ташкил медод. нигоҳубини ин нафарон аз тарафи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе ва муассисаи давлатии маркази минтақавии хизмати иҷтимоӣ ба нафақахӯрон ва маъюбони пойтахт сурат мегирад. ин маротибаи дуюм аст ки аз тарафи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе ва муассисаи давлатии маркази минтақавии хизмати иҷтимоӣ ба нафақахӯрон ва маъюбони пойтахт кӯмак расонида мешавад. кӯмак ба ҳар як нафар дар ҷойҳои истиқоматиашон аз ҷониби ширкати рахш таксӣ ба таври ройгон сурат гирифт. нуралӣ сафомиддин, абдурозиқи собир, мақсади мақсад, ахбор.